як бор дигар ба кентои праф баргардем. Ба фикрам ки каме масъалаи дисциплина душворӣ дорад. Ман Юсуфдам ҳазратдам гуфтагӣ будам, Юсуфдам гуфтагӣ будам. Намедонам дар берун гуфтем, дар киҷо гап задем ки ман ҳамода единственный ки просто ваё бояд определённый вақт ҷамъ шаванд, определённый вақта нависанд ёки съёмка кунанд. Ихене ки кай ки бедор шидам хай кардан дар кора ихене расписание агар кунанд тамом зур мешавад. Вай би худро гум намекунад. Не, наоборот, бисёр чизошон импровизатсияҳо Рам мегӯяд. зур импровизатсиярам тонистан дар кора. Бале. Но ҳама импровизатсияи зур подготовленная импровизатсия. Ба фикри ман мисол. Может быть, тогда вайн кардан дар коршон нестаяд, просто лайфстайл контент метавонад съёмка кунад, барои ки ваё ҳар як секунд ягон чи мепартоянд. Агар гуфтеса боши ки вайбшон гум шава, тогда дисциплина не, просто тогда лайфстайл, просто стрим кунад.